Ассалому алейкум азизин, саломат хонвобу салом бошед. Дар ҳамин аллеяи скамейкае ки ман нишастам, дар инҷо ба як дароз аст, тараф калон аст, дар инҷое ки инсонҳо меянд менишанд. имрӯз дар назди ман як зани ҳамин чӣ мегӯянд рус омада нишасту гап задем. баъд гуфт ки аз куҷо мешавам? Аз Тоҷикистон. баъд гуфт ки тоҷикиҳо шумо қанчон азан, офарин, кӯдаки бисёр таваллуд мекунанд. танҳо офарин. баъд гуфт ки дамоги дигар кӯдак таваллуд намекунанд. саги гурбая дар хонаашон оварда калон карда нигоҳубин мекунанд, кӯдак намекунанд. барои ҳамин бо одамои шумо омада дар инҷо кӯдак таваллуд карда истодаанд, дар инҷо кишвари моро обод, фарзанди насли мо аз шумо мешавад. ман гуфтам хай нахоҳам. ҷавонони шумо гуфтам пас одамои мо кӯдак таваллуд мекунанд. баъд нигоҳ кунед, ака ман ба он зан гуфтам ки таваллуд кардан як тон, яки тарбият кардан бо як чиз дигар аст, ки чӣ гуна тарбият мешаванд, дар инҷо калон мешаванд. ба шумо гуфтанидам ки давоми гапамро ба шумо ҳамватан меаст ки мақсади гапи ман аз ин гапи зани ҳамин рус ки кӯдак таваллуд намекунанд, анинҳо аз мо таваллуд мекунанд. мо дар куҷо ки набошем кӯдакҳомонро бояд дар рӯҳияи инсонӣ ва ватандӯстию ва чӣ мегӯянд диндорӣ, мусалмонӣ бояд ки тарбия кунем. барои чӣ? барои ки ман дар ин вақти падару модарамро ки нигоҳубин мекардем, мо фарзандони оила, ман як чизро, як дарси калон барои худам гирифтам ва барои ҳамаи инсонҳое ки дар куҷо ки набошам ман ин гапро мегӯям. як дарсро ман гирифтам ки инсоне ки аз худованд метарсад ва инсоне ки аз худованд метарсад, ба дар ҳамон инсон дар дилаш раҳм пайдо мешавад ки падару модарро соҳиб мешавад. ғайри ин не. ғайр аз имону тарси ба худованд ҳеҷ кас падару мадарашро соҳиб намешавад. магар он нафаре ки аз худованд метарсаду дар дилаш аллоҳ таоло раҳм пайдо мекунад аз он ки аз худованд метарсад. ана ҳамин ҳолатда инсон падару модарашро соҳиб мешавад. ғайри ин не. ғайри ин ягон кас гуфта наметавонад ки ё падарамро нигоҳубин мекунам, мадарам. ба забон мегӯянд. ба забон гуфтан осон аст. бале, ба забон ҳар кас метавонад гӯяд ки ман падарамро дар пирияш соҳиб мешавам. Не. вақте ки падару мадар ҷогаӣ шуданд, ко мисол бемор шуданду мисли модари ман 2 сол нобино шуданд пеш аз мегузаштанашон. нобино шуд падар ё ин ки модар, баъд он вақт мо метавонем гӯем ки ҳо фарзанд падару мадараш соҳиб шуд. мо падару мадарамро 6-5 нафар соҳиб шудем. модари ман 2 сол нобиноӣ кашиданд, падари ман вай мешуданд ҳушашон мерафт, ё ки таоман хӯрдан намехостанд, ё ки як кеми афтиданаш мумкин буд. мо меқапидем ки наафтад падарам раҳмати ҳамин гуна шуда гиранд. ана дар ҳамин ҳолат мо метавонем гӯем ки фарзандон падару мадарро соҳиб шуданд. дар он ҳолате ки вазнин мешаванд, ҷогаӣ мешаванд падару мадар. ғайри ин не. ғайри ин бо забон не. бо забон ҳар кас гуфта метавонад ки ман падарамро дӯст медорам, мадарамро дӯст медорам. лекин бо амал дар вақти пирияшон, дар вақте ки ҷогаӣ мешаванду хӯрдан наметавонанд, ё ки намебинанд мисли модари ман, ё ки мисли падари ман ҳушаш меравад, яке наафтида намонад. гуфтам мо меқапидем падарамро нигоҳ мекардем. шидагианд дасту таом дар пешашон бояд хӯранд ку. яке мехе мешаванд меравад ҳушашон афтида нашон мумкин аст. дарҳол омада меқапем. мехе нигоҳубин мекардем. дар вақти таомхӯриашон мо нигоҳ мекардем чашм ба чашм. бале. ана дар ин ҳолат мо мегӯем ки падару мадарашро дӯст медошта сахқонӣ ва соҳиб шуданд. бинед ки ҳозир чӣ қадар ҷавонҳо падару мадарашон дар пиронсолхона бурда мепартоянд, соҳиб намешаванд. ҳамин хел нест? чӣ қадар инсонҳо падару мадарашонро дар хонаи ҷудо мекунанд ки модар рав ту ҷудо зиндагӣ кун, падар ту рав ҷудо зиндагӣ кун. ё ки чӣ қадар фарзандо ҳастанд ки оча ту чанд литр шир мара додӣ, пӯша бугу харида оварда метим та. хеле фарзандоам мо дидагием ба чашм. ман он чӣ ки ба шумо мегӯям ҳақиқатро ба шумо мегӯям. чанд литр шир додӣ мегӯям, шира харида оварда метим, ё ки сумша метим, халос дигар аз ман ҳеҷ талаб накун мегӯям. ба модар ҳамин гуна фарзандои ман дидагиам. барои ҳамин дар асре ки мо зиндагӣ мекунем, асри бисёр асри чӣ аст? фасодӣ аст, фитна, фиреб, бахшиш. барои ҳамин касе ки падару модар дорад ба қадри падару модаратон бирасед. баъд аз гузаштанашон баъд пушаймон мешавед. мегӯянд ки пушаймонӣ суд надорад. пушаймон мешавед. мегӯянд ки пушаймонӣ суд надорад. ва байлои пинҳонӣ мегӯянд тоҷикии мо. пушаймон мешавед. не ки мо нафароне ки дар оилаи мо 5 нафар 3 духтару 2 писар, мо пушаймон нестем, барои ки падару модарамро мо анамихо тортори даст нигоҳ кардагием. бале, шумо ҳам инчунин падару модаратон соҳиб шавед. падару модари шумо ҳастанд. ҳамхаст. мо падару модарамро алҳамдулилла соҳиб шудем ва нигоҳубин кардем. шумо низ падару модаратон соҳиб шавед. ман ба шумо мегӯям, доиман дар канали ман ана ҳамин гуна суханҳо ман мегӯям.
падару модарро соҳиб шавед, фарзандонатро тарбия хуб диҳед, ба бародару апа хоҳар мисол ки бадӣ накунед, фақат некӣ кунед. дӯст доред, акаҷони меҳрубон гӯед, апаҷони меҳрубон гӯед, хоҳари меҳрубон гӯед. бале, фарзандонатонро доим дӯстдорӣ кунед, меҳрубонӣ кунед. падару модарро аз ҳама боло бидоред. ман падару модарам ба шумо мегӯям ки ҳатто пули калонро ма дар Москав як тараф мондаам, падару мадарамро дар Тоҷикистон нигоҳу бинро дар пирияшон хор нашавад гуфта дар Тоҷикистон ватан мондам. Якумаш дуюмаш хизмати халқи ватанро кунам гуфта дар ватан мондам, пули калони Москваро рад кардам. шумо дар видео гуфтам бо соли 2000 пули калон ба ман дар кор пешниҳод карданд дар Москав, $1000 як моҳ ман ошаш. ман гуфтам не падару модарамро мехоҳам ки дар пирияшон хор шаванд, хизмати халқи ватанро мекунам, дар ватани Тоҷикистони азиз меҳрубонам мемонам. шумо метавонед ҳамин бино кунед. пас мисли ман хушҳол дарунатон ором мешавад, дарунани қалбатон ором мешавад ки падару модаратон аз шумо розӣ аз дунё рафтанд. бале, дер накунед, то пушаймон мешавед. падару мадарро дар вақташ нигоҳубинӣ кунед, эҳтиром кунед ва дуояшонро гиред. ҳаматони азиз меҳрубонам. хоб, миннатдорам аз шумо.